ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои аҳли ислом, аллоҳ ҳифзтон кунад. видеои имрӯзаи моро фаҳмидем дар бораи чия? Яке рӯз ман подробно гап мезанам, шумо бо диққат гӯш кунед. Шаф не бо шафтолуи гапа мо сразу гап мезанем, мегем тона ба ҳамин иншааллоҳ давом мекунем. Фаҳмидем бародари азиз? Барои ҳамин дар канал обунаша подписатсия кӣ, лайк, комментария, документ, патент, фаҳмиди ҳама чиро фаромӯш накунед. Чоя дам кия уснак мун, фаҳмиди? иншааллоҳ сараш мекунем. Шумо медонед ки байни Израил ва Эрон мисол ҳозир ҷанг рафтеста. Чӣ гуна мисол Эрон задеста Израила, чӣ гуна задеста Израил Эрона мисол ҳамаи ҳамин хабарон овусиё дар телеграм канали мо мезгара бародари азиз. Барои ҳамин агар яке надонед телеграм канали мора, комментарияро просто будро назар кам, ча ссилкаш ҳама мондагим бижиқ медроя рост мерава. Ё керем ки холик в Рамазон дар поискот бинависон меброя. Хоб, як чизда қаҳрам мекунад ки ганда қаҳрам мекунада, просто ман наметонам мисол видео накунам нагум. вақте ки мисол бадбахти мисол Израил и яҳудиё биромадан задан мисол ғазара 40-50 ҳазор одама киштан бегуноҳа бигем домода задан иса кадан гуфтигапо бечора мардими ғаза греза шид гуфт бурам ба тарафи Египта будурам границаи Рафах кати мисол Египет чико кад стенаша маҳкам кад пограничоша овард гуфт не ягон шона намоне бидуроя мон Израил бизана бикушашона ҳамуҷо мақсад намонем бидуроя ягон таша намондам бидуроя дуроя мисол Египет агар не ҳамоам арабан ҳамён арабан бигем фаҳмидем ака нигоҳ када безеби кор қаҳрат мекунад дар чӣ ки ҳозир мисол Эрон мисол мардами форс да мо форсем кохи берраҳмона бигем бамби дора баллистический ракетаҳо қати ишқати ушқати айнаму Эрон ҳуиш метавонад 1,5 километр 2,000 километр ба Израил миёй гуфти гапо мезана дом помо рехтеста больницо главни разведка офиси Масадову дига шагар надонен мегум ку бо да телеграм будурен мебинем гуфти гапо хтон задестай ака дига на кунлесаки давлатҳоро би Иордания ва Египет ва Арабистон ва дига шаки ракетаи Эрон миёй меқапаншон як ПВО мисол Иордания ва Египет Арабистон меқапа мисол ракетаи Эрон намемонад дар Израил бизана як дуюмуш мардами Израил греза шида инам ҷоз ман суратша мемонам автобус даштиян тайёр шидан баъд бигрезан ку беженц Египет граница дуромадесан мақсад Египет дуромадесан а Египет ёра пожалуйста биёин бидуроин мақсад ягон гапчап нестай марҳамат килен гуфти гапо дай даро барои шумо кушода биёин а барои мусулмонои худшон арабои худшон мусулмонои худшон дарвозаро маҳкам карданд ки яҳудо бизананд бикушона а барои и яҳудои бадбахтои ҳаромои палиди мисол куниличо ёра дарвозаро ҳуй кардиан марҳамат бизгарен мега бидурен мисол грехтеся мардумаш ба Египта ва ё не маҳкам намекунанд намемонанд ки намегӯянд ки наёин дафшен не наоборот биёин бидурен биёин мақсад ин ҳамиша қаҳр мекунад ки биёин ки чивон номардие ки ба номи худо субҳаналлоҳ ман ҳайрон мешавам бо ина ту фикрота бинависон нисбати ҳамин кори ҳамиё чӣ фикр дорӣ дар комментария бинависон бародари азиз ман як кӯтоҳ када мешинем ман хона дар шав мехонам комментариякатона гуфти гапо бо дар комментариято мо ҷавоб мегем и як бо дуюмаш нигоҳ када бадбахти кора би ки самолётҳои Израил мепаранд ба Турсияро мераванд ай Турсия мехизанд Азербайҷан меянд заправкашон мекунанд барои задани Эрона бигем ё ки бигем Турсия металли петали ки ҳаст барои танка бронетехника чизое ки тайёр мекунад ҳамеро барои Израил Турсия мефурӯшад чизаш боша Азербайҷанаш боша мисол бо нефти дигаву чанд чизои дигаша бо ёрдамаш мекунад бинен мо иттифоқ нестем хумо мусулмоно барои ҳамин хадар ғамон метал мезананд мекишанд пароканда шидагем агар гуфтам президенти Ирон пизишки дид чӣ мега агар ҳамаи мо барнома шадем ҳамаи мо мега агар ҷамъ бошем як ҷоя бошем як муш бошем ягон давлати рӯи дунё мега моро иши гуфта наметавонам мақсад моро дар давлатҳои мисоли ҳамин Узбекистон Қазоқистону Қирғизистону мисол Афғонистону Турсияву Эрон худаш Тоҷикистон мисол ҳамин давлатҳои мусулмонӣ масалан як ҷоя бошем агар иттифоқ бошем ягон чӣ кадам он наметавонанд мисол ҳамиди барои ҳамин аллоҳи меҳрубон ҳамаро ҳидоят кунад беҳтарин хабарҳо тез биромадаста телеграмда метавонед бидурен тамошо кунен фикракотон дар комментария бинависен худои меҳрубонро дуо мекунем ки яҳудои бадбахт шикаст бихӯранд мо форсо ба қаги биброем аллоҳ истон кунад салому алайкум.